Салом дӯстон, дар ин видео бо установка кардани приложениҳо пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Ва ин ҳозир дар баланси ма 15 рублай ва агар ки пулмона бихоҳем ки бигирем, бояд 50 рубл кор кунем. Ва ин земляда зер мекунем ва дар инҷа приложениҳоро нишон медиҳам ва ина Alibaba приложениямиро установка мекунем. Мекушоем я чанд дақиқа места, я 5-10 дақиқа ва 8 рубл кор мекунем. Ё ки приложениҳои дигар ҳастай установка мекунем. 501 раунча мегзарем ва 35 рубл кор мекунем. Ва ҳамхел приложениҳо чанд намуд ҳастай ва 50 рубл ки кор кардем, пулмона метавонем бигирем. Вибр заданиеро зер мекунем, приложение установка мекунем ва дар инҷа боша лотарея ҳастай. Як рӯзи 24 соата як бор мешавад. Вақте бириде 70 рубл кор мекунем. Использовать билета зер мекунем. Ман ҳозир истифодаш бурдагиам надорам ҳозир. Ва баъди 24 соат бо метавонем ки ҳамхел истифодаш барем. Вақте бириде 70 то 70 рубла пул кор мекунем. Ва дар инҷа боша реферали шумо ҳастай. Ва агар ҳамин реферал вақти регистратсия кардан промокода бизанед, шумо метавонед 15 рубл ҳамин приложение шумода пул медиҳад. Барои як реферал ва ҳамин промокода шумо роӣ мекунед дӯстотонда регистратсия кардан, ҳамин промокода задан, шумо 20% пул кор мекунед. Ай пул кор кардагӣ ва ё. Ва ин ҳозир дар шоти ма 15 рублай, 35 рубли дигаш мондагиа ки бигирам. Ва дар ин ҳамин кашлокое ки дидесед, дар ҳамеҳо мо метавонем пуломона бигирем. Kiwi, Payer, Юмани ва ин дигар ва ин Телефонда метавонем ҳатто бигирем. Ва вақте ки ҳамҷо регистратсия кардем, инҷа метавонем пуломона бигирем дар ҳамин кашлокҳо. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.